салом бинандагони Хабар ТГ, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. овозхонони машҳури Тоҷикистону Ӯзбекистон Шабнами Сурайё ва Юлдуз Усмонова консерти муштарак баргузор мекунанд. Шабнами Сурайё, овозхони тоҷик, пас аз сабти таронаи муштарак бо ҳамтои ӯзбекистонияш Юлдуз Усмонова дар шаҳри Хуҷанд шоу-консерт баргузор мекунад. гуфта мешавад, ки консерт рӯзи 11 август дар тарабхонаи Равшани шаҳри Хуҷанд соати 19:00 оғоз мешавад. ҳамчунин хабар дод, ки дар чорчӯби ин консерт бозиҳои лотарея дар назар дошта шуда ва ба бурдҳои зиёде тамошобинонро интизор аст. азми Шабнам барои кӯмак ба беморини сил ва дастгироии модараш аз ин иқдом шараб мекунад. қаблан Шабнами Сурайё хабар дода буд, ки ба зуддӣ суруди дигонагӣ, ки бо ҳамроҳии устоди санъат Юлдуз Усмонова сабт шудааст, пешниҳоди мухлисон мегардад. ин сурудро дар соатҳои аввали нашраш дар саҳифаи Шабнами Сурайё беш аз 15 000 нафар гӯш карданд. Юлдуз Усмонова моҳи апрели соли равон бо сафари ҳунарӣ дар Тоҷикистон қарор дошт ва зимни бархе аз ҳунарнамоиҳои ӯро ҳамтои тоҷикаш Шабнами Сурайё ҳамроҳӣ мекард. Усмонова дар душанбе зимни даъвати Шабнам ва саҳна гуфт: ин духтар чеҳраи халқи тоҷик мебошад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо.